Рӯзноманигори телевизиони «Настоящее Время» Ренат Давлетгилдеев, раҳбари ҷиноҳи Ҳизби либерал-демократии Русия Владимир Жириновскийро ба озору азияти ҷинсӣ айбдор кард. Давлетгилдеев аз мардон даъват намуд, ки ин гуна амалҳои сиёсатмадоронро ошкоро бигӯянд. Ба гуфтаи Рӯзноманигор, Жириновский ҳангоми як суҳбати кӯтоҳ дар ҳошияи даври ниҳоии озмуни зебосанами Русия дар соли 2006 рафтори ношоистае кардааст. муовини раиси думаи давлатии Русия ва писари Жириновский Игорь Лебедев дар суҳбат бо Хабарнигори «Настоящее Время» аз шарҳи қазия худдорӣ кард. намехоҳам бо шумо дар бораи ҳамкории ҳамҷинсгароятон суҳбат кунам, магар ман то ин ҳад пастам, изҳор дошт писари Жириновский ба «Настоящее Время». пештар аз ин чанд рӯзноманигор аз рафторҳои номуносиби намояндаи дигари ҳизби либерал-демократии Русия дар парлумони Русия Леонид Слуцкий шикоят карда буданд. комиссияи парлумони Русия дар амалҳои вакили худ қонуншиканиеро пайдо накард ва ба рӯзноманигорон пешниҳод намуд, ки ба мақомоти ҳифзи ҳуқуқ шикоят баранд. баъд аз ин ҳодиса чанд расонаи Русия фаъолиятро дар парлумони ин кишвар қатъ карданд. худи Слуцкий иддаои рӯзноманигоронро ҳазён номид. телевизиони «Настоящее Время» тарҳи муштараки радиои Аврупои озод, радиои озодӣ ва садои Амрико аст. ҳадафи он расонидани воқеиятҳо ба бинандаҳои рус дар сартосари дунёст.